салом алейкум дӯсторони MMA тоҷик ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. дӯстони мо аз телеграм-канали либосҳои мардона беҳтарин молҳоро аз Туркия ва Русия бо сифати аъло ва нархи дастрас пешниҳод мекунанд, ки доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доранд. либосҳо ва пояфзолҳои ба таби дилатонро аз ин телеграм-канал ёфта метавонед. барои тамошо кардани либосҳои силка дар комментария ҳаст ва барои фармоиш додан дар ватсапи рӯи экран дода нависед. ҷанговари вазни сабуктарини Эсия Анис Ёқубов мегӯяд, ки пас аз пирӯзӣ ба Вартан Асартиян барои унвоне, ки ҳоло ба Курбангаҷиев тааллуқ дорад, муҳориба хоҳад бурд. ёдовар мешавем, ки рӯзи 15 декабр дар мусобиқаи Эсия 182 ҷанговари тоҷикистони Ёқубов бар зидди Вартан Асартиян муҳориба мебарад. шумо дидед, ки Асартиян гуфт маро шикаст медиҳад ва бигзор чемпиони камарбандро омода кунад. ҳушдор мекард, ки пас аз ғолиб шудан бар ман барои камарбанд меҷангад. аммо аниқтараш ман онро шикаст дода барои камарбанд меҷангам. ин панҷумин ғолибияти ман хоҳад шуд. ман аз ҳама зиёдтар ба ин камарбанд арзанда ҳастам. агар ки лига хоҳад, омодаам боз муҳориба кунам, гуфт Анис. аввалин шикасти Ёқубов аз ҷониби Ризо Торизоев аст, ки бо қарори аксарияти доварон дар моҳи феврали соли 2021 дар доираи Eagle Fighting Championship гирифта буд. моҳи августи соли 2021 Анис бо қарори якдилонаи доварон дар мусобиқаи Eagle FC 39 бар зидди Руслан Кулиев пирӯз шуд. Ёқубов моҳи августи соли 2023 дар доираи мусобиқаи Эсия 161 бар зидди Рустамбек Асилбек мубориза бурд. дар ин муҳориба Анис дар даври аввал бо нокаут пирӯз шуд. моҳи августи соли 2021 дар доираи Эсия 178 бо қарори ҷудогонаи доварон бар Сайгид Абдуллоев ғалаба кард. 15 декабр моро як муҳорибаи бениҳоят ҷаззоби интизор аст. UFC муддати шаҳрномаи Лоиқ Раҷабовро дароз кард. варзишгари тоҷикро 4 рақобати дигар интизор аст. UFC муддати қарордодашро бо варзишгари тоҷик Лоиқ Раҷабовро дароз кардааст. ин ҷанговари тоҷик метавонад боз дар 4 муҳорибаи дигар қувваву тавони худро нишон диҳад. тавре ки худи Лоиқ Раҷабов гуфтааст, ҳамкориашро бо UFC дар асоси қарордоди нав идома дода, соли 2025 дар вазни 77 килограмм қувва озмоӣ хоҳад кард. Лоиқ Раҷабовро дар UFC бо лақаби танки тоҷик машҳур аст ва дар асоси қадрдонии нав дар 4 муҳориба қудрат ва маҳорати худро нишон медиҳад. Эсия низ ба Лоиқ Раҷабов пешниҳоди ҳамкорӣ намудааст, вале на дар сатҳи PFL. агар ба ман ҳамин қадар пул медоданд, шояд ба Русия мерафтам, вале PFL маблағи бештар медиҳад. ман ба он хотир ба UFC гузаштам, ки дар PFL тез муҳориба кардан лозим меояд. дар 7 моҳ ман 5 муҳориба гузаронидаам. ин барои як варзишгар хеле зиёд аст. ҳамин чиз намешуд, шояд ман дар PFL монда 3-4 маротиба бештар пул кор мекардам, гуфт Лоиқ Раҷабов. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед ва дастгирӣ карданро фаромӯш накунед. хайр азизон.